ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе 18 декабр дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем ки $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1201 сомониву 13 дирам. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем дар зери навор лайк монед ва ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. рӯзатон ба хайру шодӣ гузарад. мегузарем ба курси рубл. имрӯз 1000 рубл бо курси тоҷикистон ба 122 сомониву 30 дирамро ташкил мекунад. ҳар он чизе ки ҳаст бо тариқи бонки миллӣ бар шумо хабар дода истодаем. ва касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, хотиррасон мекунем ва бехабар намонед ки 1000 тенгаи пули Қазоқистон баробар ба 23 сомониву 83 дирамро ташкил мекунад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомониву 12 дирами тоҷикӣ мебошад. мо инҳоро бо тариқи Google бар шумо хабар дода истодаем. ва ба касое ки пули Ӯзбекистон сум важнияй муҳимай, 50000 суми Ӯзбекистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 44 сомониву 35 дирамро ташкил мекунад. ва касое ки дар ҷумҳурии Хитой кору фаъолият доранд, 100 юан баробар ба 151 сомониву 51 дирами тоҷикӣ мебошад. дӯстон, хотиррасон мекунем ҳатман дар зери навор лайк монед. лайки шумо танҳо кӯмак мекунад наворҳои моро дигарҳо ҳам мебинад. бахил намешавем, лайкро зер мекунем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ба касбу коратон баракат хоҳон ҳастем.